ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарони азиз, хабари хуше ки дорум ки ба шумо расонданӣ хостум ки бирасонам. Бародарони азиз, гуфта будам ки рӯзи 14 соати 10:00 ба вақти Москва ҳаст. Бародарони дигар шаҳрҳо аз дигар шаҳрҳо соатҳо фарқ мекунанд. Бародарони азиз, гапа зиёд намекунем, сари масъала сраза гап мезанем. Бародарони азиз, инам ҷоз мебурояд но бобоҷон 88 англиси хат мебурояд. Касое ки инстаграм дорем, бародарони азиз, дар инстаграм поиск кунед бобоҷон 88. ҳама каса бародарони азиз даромада подписатсия кунен. Соати 10:00 ба вақти Москва шиддат кунен. Прямой эфир мешавад. бародароне ки китоби Қуръон ва қоидаи Бағдодӣ ваъда кардем ки зиёда аз 100 китоби Қуръон аст ва зиёда аз 50 қоидаи Бағдодӣ ба шумо тӯҳфа хоҳем кард. бародарони азиз, ин на конкурс аст, на ягон чи. ба хости Аллоҳ хостем ба шумо ҳамин китобҳоро ки ба мо тӯҳфа ба мо доданд, ки ба бародарони ғариб, ба бародарон, апа ва хоҳарон, касоне ки бошен, аз шумо хоҳиш мекунам дар ҳамин бобоҷон 88 муроҷиат кунен. соати ҳамин шаб, соати рӯзи 14 соати 10:00 ба вақти Москва метавонед дар прямой эфири бобоҷон 88 дар омада ҳамонҷа медаред, номротон менависед, мегӯед номротон менависед фалон точка ки одам мегирад номротона, мақсад чӣ мекунам ё номраша мемона, ҳама каса дар WhatsApp менависед, услубиаш ҳам соат мегӯяд, дар эфир ҳамаша мегӯяд, мақсад менависед, дар WhatsApp дар группа мекуна, ҳар як каса, мақсад ҳар як шаҳр чанд мисол вақте чӣ кард, ҳар шаҳр баъд ҳисоб мекуна, ҳама шаҳр дар роӣ мекунад. бародарони азиз, ҳаракат кунед, қафо намонед. як зарраям мехонед, савобиш ба мо мерасад. бародарони азиз, худованд ҳар яктан нигаҳбон бошад. фақат дар ҳақмон дуо кунем. иншоалло ки ин якам хайри мост. иншоалло ки боз ҳам рӯзҳои наздик, боз ҳам аз ҳамин хел хайру, ҳамин хел чиё дастгириё, модарои бемор аст, бародарои бемор аст, ҳатман ба мо муроҷиат кунем, ҳатман мо ба шумо кӯмак хоҳем кард. яъне мо не, ҳамаи бародарои ғариб кӯмак хоҳем кард ба шумо. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.